Ассалому алайкум бардури азиз, ҳама каса созен хубен, саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Омаден сразу яддона лайкира бижиқен ва дар комментария ягончи бинависен. Имрӯз бардури азиз 23 январи соли 2024 ва 1000 рубли урусӣ баробар ба 123 сомону 50 дирам. Дар имрӯза видео бо диққат мара гӯш кунед ки ма да чӣ рӯй кардагем ва чира гап мезанем. Трактори фурӯшӣ ҳастай, Opel Хечибек ҳастай бо нархи арзон. Хонаҳои заминӣ сар мешавад ноҳияи 5, ноҳияи Вахш, шаҳри Душанбе. Квартирои арзон ҳастай дар шаҳри Ҳисор, шаҳри Норак, шаҳри Ваҳдат ва дигар ҷоҳо. Қизиқи видео ҳамие ки як хонаи заминияи 70000 сомониш мега. Бардури ғарибон шумо метавонед ки як хонаи заминиро 562000 рублда бихарен. Бардури азиз, видео имрӯзаро та охириша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархи ягон хона шумода маъқул мешавад. Барои пешравии канали мо як дона лайки беплан дареғ надорен. Анака меҳрим устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, ила бай, мошиноро дидед? Ҳа, дидам. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирд атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷоҳо, ноҳияҳои гирд атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. Не, гарантия. бале. нувера ҳакои бобош, шумо фаҳмидед? ина рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чои талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадаҳед. Бардури азиз, аки бачаи ачкидор навора сар мекуна, бо диққат гӯш кунен, як ҷода дроз бикашен, видео имрӯзаро та охириша тамошо кунен. Як трактори, як мошина гап мезанам, баъд хонаҳои арзон да мегзарем. Бардури азиз, ана трактори фурӯшӣ 904. трактори фурӯшӣ 904 гуфтагиай. Соли баромадаш 2023. Сӯзишвориш саралка. Мотораш 100% мега. Балонош ҳамчи хеле ки десе навай, коробкаш механика. Бардури азиз, ҳамин трактор як сола ҳуҷҷат доштай. Ҳамаш 100%, фақат мешини ҳай мекунӣ. Адрес яъне ки суроға дар шаҳри Ваҳдат будай. Нархи трактора 193000 сомонӣ гуфтак бугӯ. 193000 сомон. касе харидор бошем бардури азиз, бо арзон мешавад. номерои Тоҷикистон шамастай, номерои Россияшда WhatsApp дора, занг зада маслиҳат кунед. бисёри бардурои Россия гуфта буданд ки ягон Opel Хечибек шава бимонен. ина як бародар бардури азиз, мақсад ҳамин Opel Хечибек шароӣ кард, гуфт ки реклама ки. бардури азиз, бо диққат гӯш кунед, маълумот ча гап мезанам. Opel Хечибек соли баромадаш 1993 сол е. бардури азиз, 1993 сол. сӯзишвориш газ, бензин кор мекардай. объем мотораш 1.6 литра, коробкаш механика. состоянии балонош бардури азиз нав будай. состоянии балонош нав пачка, аккумулятораш ходовоиш созай мега. бардури азиз, мошин қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қирғанда будай. нархша 26000 сомон мега. касе харидор бошем, бо арзон мешава. номерои телефонаш кор мекуна, дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора, занг зада маслиҳат кунем қатъяка. бардури азиз, баъд ҳамин компания гап задан, баъд хонаҳои арзонак да мегзарем. дӯстони азиз, компания Акай Баха, компания Акай Рӯзиқила шумо да тавсия метиҳем. компания Акай Баха ва Акай Рӯзиқил бисёр як компанияи фаъол, компанияи беҳтаринай. бардури азиз, шумо да тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад шумораи Москва ва Московский област ай пеши хонатон ай ҷои кортон гирифта ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соғ саломат бурда меёранд. бардури азиз, ҳаррӯза рестора мақсад коршона меяй. нарша гуфта ки 8000 рубл бугӯ. 8000 рубл. занг зада маслиҳат кунед. лайка бизан то ки дигарро тамошо кунанд.
бардурои азизам мегзарем ба се мелони имрӯза. Касе тамошо кардесен илтимос ашмои адоналайкира биҷихен ҳамин видео паҳн шава, ҳамин бардуро хонаҳошона бифурӯшанд, бисёр кори хуб мешавада. ва бардурои азиз мегзарем ба эълони навбатӣ. Хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи 5 тарафи Мирзоянс Давидай 12 сотиқ заминаи 4 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. соҳиби хона гуфтагие ки хона дар Мирзоянс қарор дора дар тарафи мактаби 24. хона қариб тайёра мега. мақсад ҳамаш 100% мешава ки бидрои зиндагӣ кунӣ. ва бардурои азиз нархиш 70,000 сомон мега. 70,000 сомон. ягон мошини созам боша, алиш мекунем гуфтагие. бардурои азиз як ду видеои пешинар аҳамият додам. бисёри бардуро мегӯянд ки якамо реклама дорем. бардурои азиз агар шумо реклама дошта бошед, номерои ман аввали видео ва якм комментария нигоҳ кунед. номерои ман ҳастад, дар WhatsApp шурӯъ кунед. дӯстони азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Вахш, ҷамоати деҳоти Рудакӣ. ана 6 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. бардурои азиз, соҳибхона гуфтагие ки ана хонаҳо ремонт дора дар ноҳияи Вахш, ҷамоати ана деҳоти Рудакӣ да қарор дошта. чӣ хеле маълумотша дар бар экран нависагим. бардурои азиз, ана нархиш 150,000 сомонӣ мега. ина бардурои азиз, касе ки ай ноҳияи Вахш бошен, марҳамат занг зада бихарен. 150,000 сомон нархиш будай. бардурои азиз, агар тамошо кардеса бошен, хотиррасон мекунам ки дар ин навор квартираҳои арзонам ҳастад. бардурои азизам, ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, тарафи Галбита. ана 3 сотиқ заминаи дар хонаи фасони хушрӯкардагӣ. бардурои азиз, соҳибхона маълумот додагие ки хонаи фурӯшӣ дар маҳаллаи Галбита 3 сотиқ замин дар хона ба як кайдориш кардагӣ. светш доимӣ ҳастад, овуш доимӣ ҳастад. бардурои азиз, хона барои истиқомат кардан, мисол барои зиндагӣ кардан тайёр будай. барои тамос занг занед. бардурои азизам, нархи хона 180,000 сомон арзон мекардай. бардурои азизам, хотири ин меҳнатҳои ман, мисол хотире ки ҳамин хонаҳои арзон меён, квартираҳои арзон мемонам, барои он бардурои азиз, барои пешравии мо ҳам адоналайкира дареғ надорен. зинда бошен, гапто надорам ба худо. бардурои азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, пеши стадиони Калонда. ана як хонага квартира дар 7 этаж қарор дорад. бардурои азиз, пеши стадиони ҳамин шаҳри Ҳисор да буда як хонага 7 этаж 38 квадрат. дом новостройка, квартира ремонт кардагӣ. соҳиби хона гуфтагие ки хона хубай, пеши Харбиза, стадиони Калон. чӣ хеле ки дар сурат десен. бардурои азиз, нархи квартира 170,000 сомон мега. 170,000 сомон. касе харидор бошен, ана мисол числаи видеоро нигоҳ кунен, барвақттар боша, занг зада маслиҳат кунен. бардурои ки гуфтабден ай шаҳри ваҳдатам квартира мон савдотиҷе. бардурои азиз, гап нест ки ҷое ки дар кора комментария даб нависен, ман арзон барои шуморо фақат реклама мекунам. бардурои азиз, квартира дар шаҳри ваҳдатай пасёлкаи Чашма. чӣ хеле ки дар навор дидесен, чӣ хеле ки дар бар экран нависагиам. як хонага 1 метр 34 квадрат. домои пешина квартира ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагие ки хонаи фурӯшӣ дар пасёлкаи Чашма, ваҳдат, пеши мошинбозор, як хонага духонагаш кардагиам дар доми деэтажа қарор дорад. дар 1 этажш мега. бардурои азиз, дом деэтажа, дар 1 этажш қарор дошта ҳамин квартира. нархш, бардурои азизам, 165,000 сомон. касе дар кор боша, занг зада маслиҳат кунед. бачаҳо, чаб як кофе талх абза ки ба фикрам хобуд бурдесая. шукр мекунем шеринар. бо диққат гӯш кун. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Норак, кӯчаи Набережная нависагия. бардурои азиз, шаҳри Норак, кӯчаи Набережная 1. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад 38 квадратай. домои пешина квартира ремонт дошта. чӣ хеле ки дар навор дидесен. соҳиби хона маълумот додагие ки хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Норак. хай бардурои азиз, дигар маълумот додагӣ нест. касе харидор бошен, ана числаи видеоро нигоҳ мекунед, барвақттар боша, занг зада маълумоти бештарра мегирен. бардурои азизам, нархи квартира 165,000 сомонӣ мега. 165,000 сомон. касе харидор бошен, бо арзон мешава. ханам хеле бачаёча, ай чақчақҳои савдотиҷӣ бефара нашди охи. зинда бош шеринар. бардурои азиз, бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз ки ҷое ки трактор, ана Opel хечибек, хонаҳои заминӣ, квартираҳои арзонак рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо якта ба яктона, мисол якта ба якта нархҳошона гуфтам. фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд. бардурои азиз,
бардори азиз аки маҳқул шид нашид барои пешравии канали мо як дона лайкира биҷиқен. ҳами мақсад одамое ки хонаҳошона модорӣ кардан лайка биҷиқен, ҳами видео паҳн шава, ҳами мисол хонаҳошона бифурӯшанд беҳад кори хуб мешавада бардори азиз. ва битонен ҳами видеора группаҳодам падилица кунед, группаҳои WhatsApp имо ҳама ҷода падилица кунед. ва дӯстони азиз агар шумо реклама дошта бошед замин хона квартира инами рақамҳода дар WhatsApp шурӯъ кунед, мо барои харидоро рекламаи зуруш мекунем. дӯстони азиз видеоя додара кемон агар шароитотон боша имконият боша ягон сомонӣ ягон рубли ёрдамаш кунем. хаяка дӯстони азиз додараки дар навор десем беморай вақт таваллуд шиданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш айзону поёнтар бардро почаш аввал сирх шида баъди сирх шидан сиёҳ шида дигар илоҷиш нашида дидан ки мисол почаш сиёҳ шида почаш айзону камтар болотар биридиян. ҳозираш дар ин видео дар беморхонае бардро 1 ҳафта пас 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардрои ки мисол ба хотири аллоҳ хайр мекунанд чанд қе мисол аз зуршон мераса бардро ана хайр кунанд гуфтага барои дорувош мисол бо барои ҳами додарак я чӣ мешава. номрои ина мисол падаршам мондагим номрои картаи душанбе ситишам мондагим бардро агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.